мусобиқаи ҷумҳуриявӣ аз рӯи намуди каратедо ва годзюро варзишгарону дӯстдорони ин навъи варзишро сарҷам кард. Дар мусобиқа беш аз 300 нафар варзишгарон аз тамоми минтақаҳои мамлакат байни ҳам рақобат карданд. гузориши варзишии барнома аз рафти мусобиқаи мазкур. дар толори муассисаи давлатии мактаби варзиши рақами 4 шаҳри Хуҷанд мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба каратедо ва годзюрё байни наврасон ва ҷавонон гузаронида шуд. дар мусобиқаи мазкур зиёда аз 300 нафар наврасону ҷавонон аз тамоми манотиқи ҷумҳурӣ ширкат варзиданд. имрӯза дар чорабинии мазкур зиёда аз 300 нафар варзишгарон аз тамоми манотиқи ҷумҳурӣ ширкат варзида истоданд. манзура иброҳим ва донишҷӯи курси яки факултаи таърих ва ҳуқуқ мебошад. номбурда дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба каратедо ва годзюрё иштирок намуда ҷойи аввалро ишғол кардааст. ман дар оянда нақша дорам ки ба мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок намуда сазовори ҷойи аввал гашта парчами тоҷикистонро бола бардорам. зафар аҳмад мураббии федератсияи каратедои миллӣ ва годзюрии тоҷикистон мебошад. мавсуф зимни суҳбат иброз дошт ки аз муваффақияти варзишгарони тоҷик хеле хушнуд аст ва дар оянда кӯшиш мекунад то шогирдонеро тарбият кунад ки дар олимпиадаҳои байналмилалӣ иштирок кунанд. мо аз он шудем ки имрӯз тоҷикистони азизи мо рӯ ба сулҳу ваҳдат овард ва имрӯз дар ҳамаи ҷабҳаи зиндагӣ пешравии муваффақиятҳои ватане дида мешавад. аз он ҷумла дар варзиш ҳам ҳамин муваффақиятҳои мо хеле назаррас аст. ин ҳама туфайли тинҷи амонӣ, туфайли сулҳу ваҳдати миллӣ ки насиби мо тоҷикону тоҷикистониён гардид. ба гуфти раиси федератсияи каратедои миллӣ ва годзюрии ҷумҳурии Тоҷикистон Темурхон Қаюмов, хоҳишмандони каратедо ва годзюрё бисёр мебошанд ва наврасону ҷавонон низ ба ин намуди варзиш шавқу рағбати зиёд доранд. мо дар оянда ин гуна чорабиниҳоро ҳаракат мекунем ки бисёртар ташкил кунем ки то ки оммаи халқамонро ба варзиш ҷалб карда саломатии онҳоро хубтар ва қавитар гардонем. қобили зикр аст ки ҳадафи асосии гузарондани мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба каратедо ва годзюрё ин ҷалби ҷавонону наврасон ба варзиш, муайян намудани дастаи мунтахаби Тоҷикистон ва омода намудани наврасону ҷавонон ба иштирок дар мусобиқаҳои байналмилалӣ мебошад. гузориши Дилноза Худойдодова, Шаҳбоз Саидов барои барномаи иттилоотии Паёми рӯз.